Ассалому алайкум дӯстони азизи ман, подписчикои канали ман. Хушомаден ҳама каса ба канали ман. Иҷода бошад тарзи тайёр намудани карамела нишондодагиро марҳамат тамошо кунем. Ба мо лозим аст 200 грамм шакар, 100 грамм сливки 10 грамма, 50 грамм шедраи лета. Аввал дар дег мо шакарро меандозем. Баъд хушрӯ када кофтан мегирем то шакар об шидана. Инам иҷода навора тамошо кунем. Апаҷону хоҳарҷонои ман, дӯстони азизи ман, хушҳолам ки канали мана интихоб карден. Суханҳои хубтона мезанен. Ҳазор раҳмати калон. Куҷое ки боше, худоҷон нигаҳбонтон боша. Ина иҷа боша, чӣ хеле ки дидестен, шакарра намемонем беста, кофтан мегирем ки барои чӣ ки ҳам таи дегда мечаспа, ҳам кулула меша. Мо бояд тез кофтан гирем то об шидани ҳами шакармо. Ҳами карамелкаро боша ман ду намуд тайёр мекунам. Як намудашда об андохта шакарра қиёнборӣ мекунам. Дуюм намудаш и осонтарай да. Дуюм намудаш манам хел тайёр мекунам. Не ки вақте ки ҳами карамела хитон тайёр мекунен, барои ҳам пухтупазо истифода мебарен, беҳтаринай. Мақсад иҷа ман камтарак тайёр кардагиам, барои торти сникерс мондаг будам. Ҳамуда тайёр кардагиам. Ха камакаки дигаш боз зиёдӣ кардагия. Вақте ки бисёртар кунен, ду бокал шакар кати, мақсад 400 грамм, 450 грамм кати тайёр ки кардем, вай бисёр меша. Якта банкачада тайёр мекунем. Ҳар пухтупазда камаки гирифта истифода мебарем да. Ҳами карамелкара вақте ки инами тайёр шудак, баъди тайёр шудан дар холодильник монем. Хунук ки шуд, ба гирен миксер кати занен. Боз светаш ки ними ранги варёнка мешава. Дига вақти ҳами карамелка тайёр ки кардем ку варёнка дар корам неста пухтупазои шумода. Барои рогалик истифода мебарен, булочкада истифода мебарен, бисквит, торт, пирожни, ҳама чида истифода мебарен. Бо барои субҳона кӯдакода хлеб шакида метиҳен, булочкада шакида метиҳен. Нағзайда беҳтаринай мегӯм ку чизе ки дар хона хай тайёр мекунен, вай ба баракае бо. Ҳамин главни ҳаминае ки хушрӯ ёд гирен да, вақте ҳамина нозукиш бисёрай да, нагзароне бояд. Гузарони агар талхмазза меша. Бисёри баъд сирх кунӣ агар, мақсад айбош бисёр шидан мегирад да. Барои ҳамин хушрӯ ёд гирифтен агар, тайёр карда истифода бурдан мегирен. Гап дар ҳамин ёд гирифтан шайда. Як бор ду бор хай камтар мумкин мушкил ғалтае не ки осон. Маҳсулотоша гӯвен чӣ хеле кам харҷакай. Дар ҳамаи хона, дар ҳама шароити хона ҳамаи маҳсулотҳо ба фикрам ки ёфта мешавад. Шакар, сливки, сливични масла, ҳама хонада ҳастай. Ина бинен чӣ хеле шакар хушрӯ об шидестай. Вақте ки тез коб мегӯ, инам ягон чи камучка, ягон чи намеша. Вақте агар накофтен ҳам мечаспа, ҳам хеле сухтагӣ чӣ хеле камучка меша, дига обам намеша да. Навораи пешда дар чанд пухтупаз истифода бурда будам да. Пирожни карамелкада истифода бурдагӣ будум, чанд намудашда истифода бурда будум. Духтаро бисёр хоҳиш карда буданд ки тарзи тайёр намудани ҳами карамела нишон диҳен. Хай корон бисёрай, хай одами зиндагидор. Бо ҳавлида чӣ хеле зиндагӣ кардан кораш бисёртарай хиёл мекунам. Бо тинболи дар ин гармӣ, хай бо ҳамин қадар ҳаминам бовар кунед навораша бинен ториктар омадагия, бегаҳ да навор кардагиам да. Кухним набоша 15 галаген дора, я люстраи калон дора, мақсад всё равно ҳами шавда ториктар меомадай да навор карданда. Ба штативам рости гап кадом ҳами вай схемаак сухта чо карда ки рӯшанӣ накардестай. Ина бинед духтаро, кофтум ҳами шакарра об шуда ина светаш сирхтар мешава. Апаҷону хоҳарҷонои ман, иҷода боша ширкати Атомира ба шумо тавсия додестам. И апаҷони мо кор мекунанд, шуморо ба кор даъват мекунанд. Дар ширкати Атоми беҳтарин корай духтаро, беҳтарин маҳсулотҳо ҳастай. Кори вазнӣ не, дар як сол як маротиба харид мекунен. Хариди калон надорад духтаро. Баъд ина сезони гармӣ омада духтаро. Ҳар хел кремҳо доранд барои насӯхтани рӯи шумо, пӯсти шумо, барои доғ нагирифтан. Ина духтаро ҳамаи маҳсулотҳоро дора. Бо нархи арзон дастрас заказ кунен. Хоҳен кор кунен, регистратсия шавен. Вақте ки регистратсия шиден, ҳозир ҳами компанияда падарка мондагия. Ба чизи беҳтаринаш бо турматилин буромадагия, халялай духтаро. Бовар кунен барои ҳами калтсий, чӣ қадар калтсийш бисёр, барои дард, ай куркума тайёр шудагия духтаро. Ҳозир бовар кунен ҳами 60-70% ҳами хо зан боша, хо мард, мисол калонсол боша, ёш боша, ай ҳами калтсий надоштан танқисӣ мекашанд. Мақсад подард ҳастанд, хароб шидагиянд. Ин ҳами турматилин беҳтарин маҳсулот будай духтаро. Гирен истифода барен, хоҳен заказ кунен. Касоне ки кор кардан мехоҳен, ба рақамҳои рӯи экран буда нависен. Апаҷонмон регистратсия мекуна, кора шумода мефаҳмона. Ина Тоҷикистонда ҳуй шидае. Хоҳен агар кор кардан маҳсулота харидорӣ мекунен,
бал ҷамъ мешавад, ҳамин бали шуморо ба ойлик мебарад. Бисёри занҳои тоҷикӣ мо кор карда соҳиби маблағҳои калон шудагиам. Духтаро меҳнат ки карден, самараша мебинем. Нависен, кор кунен духтаро. Ина духтаро, ина мехоҳи қандови мо светр сурхак мешавад, рангаш сурх мешавад. Ба мегирем ҳамин сливични масларо меандозем. Лекин духтаро эҳтиёт кунед, ки ин мепарад. Вақте ки ҳамин қандову ҷӯшидагии светр сурх шудагӣ чӣ хелай. Ҳаминҷода эҳтиёт кунед, ки бо аюто набурад сливки андозен, ки пара. Ин беҳад нозукайда. Аввал сливични масла меандозем, баъд сливки меандозем, ба якҷоя мекунем. Ҳамин худаш гуфтан гребенчикати оста ғафс мешавад. Ин мехоҳи ғафса ки хушрӯ мешавад. Ба мегирен мемонен хунуктар ки шуд, ширгарм шуд, баъд дар холодильник монен. Ина бинед чӣ қадar ғафсака уже. Баъди дар холодильник ки монден сахтак мешавад. Шах ки шуд, ин сахт мешавад. Ба мегирен миксеркати лад мезанен. Ранги крем мешавад. Ина мипена дурак мешавада. Иҷа хак ман саросима будам хонам ки меҳмон меомад. Ман тез хай тайёр кардам, дар холодильник мондум, хунук шуд. Иҷада боша гармогар ман ниму шуда дар дурнаш ариқ андохтагиам. Ними дига шуда ба андохтум. Ина мехоҳи хай тайёр мешавад духтаро. Иҷада боша дӯстони азизам, моҳи бирён карда будум. Хай бо инам камтарак навор кардагиам, марҳамат тамошо кунен. Дар навором гуфта будум, ку музика кам мемонам, музика намемонам гуфта. Дӯстони азизи ман, бовар кунед, ҳам гап мезанӣ, агар як навори мо 15 минут, 10 минут, 12 минут боша, ҳами ҳавайда мо бояд ҳам гап занем да. Вақте ки гап мезанем мемонӣ ютубда, вақти ютубда просмотр намешавад, ба бовар кунед зиқ мешавам. Ба мегӯм хай биё кам музикаям монум, хай як ҷое ки бисёр гап намезанам. Иҷада боша хай моҳиро нишон додум, баъд гирифтум тоза када шуштум, дуруну берунакуш ҳамаашо тоза када шуштуму реза кардум, намак кардагиму дар сковородка боша руғана меандозем. Ҳамаи моҳиро мегирем, пешу ақиб шуда дар ор тар мекунему, дар ҳамин дуруни руғанмон меандозем. Руған бояд ҷӯши бад набошад духтаро, ҳамин камтарак ҷӯшак боша андозем. Апаҷону хоҳарҷонои ман, хай наворро тамошо кунед, дастгирӣ кунед, лайкакҳои худтон намонед, комментариҳои беҳтаринтонро нависед. Якта видео доштум, 3 намуд самбуса кардагӣ будак. Просмотруш 200,000 та будак. 2000 та буд, ҳамхел лайк доштак. Бовар кунед, ҳамхел лайка мондагӣ буданд. Хай самбусо ба дараҷаш пухтагӣ буд, не ки лайкошам бисёр буд. Ҳамун намедонам аз чӣ сабаб боша, ҳамун самбуса ами ютубум удалит шуд. Музикае чӣ хеле буд ки удалит шуда. Не ки ҳамин вақте ки лайк монден, просмотр наб мешавад. Хай моям хурсанд мешавем. Акан ин лайк ҳеҷ фоида нест. Бовар кунед ки ҷои дуруи лайк мегану. Хай моне бо маям хурсанд мешавам. Ба кадомитон ки менависен, бе лайк тамошо мекунед, ба ман менависум ку лайкакотонам монен. Бо хафа нашавен хан апаҷону хоҳарҷонои ман. Хаям бихейр. Меинҷа тамошо кунем, хай ҳама акша хушрӯ карда нишон додагиам. Ин аҷада чӣ хеле ки мебинед, моҳи ма бирён кардагӣ хай тайёр шид.
моҳи бирёни бомазза мулоимак омадаги буд хайр. Ҳаминҷа боша навора ба анҷом мерасонум. Хайр, дӯстони азизи ман, худо нигаҳбони мову шумо бошад. Дар паноҳи Аллоҳ бошем то навори оянда.